арманистон озарбойҷонро дар рабудани ду низомӣ муттаҳам кардааст. дар ин бора расонаҳои русия хабар медиҳанд. озарбойҷон бошад дар навбати худ ин сарбозонро вайронкунандаи марзи давлатӣ номида парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. ҳодиса шоми 26 май рух додааст. хизматчиёни ҳарбӣ Арутюн Ховакимян ва Карен Казарян бо мошини КамАЗ ба мавқеъҳои ҷангӣ ғизо мекашонданд. дар роҳи бозгашт тамос бо онҳо қатъ шуд. дар натиҷаи кофтукоб мошини КамАЗ дар роҳи байни ҳамдигаре ки муҳаррикаш кор мекард пайдо шуд. ба гуфтаи ҷониби Арманистон, Ховакимян ва Казарянро як гурӯҳи диверсияи озарбойҷонӣ рабуданд. расонаҳои озарбойҷонӣ ба ин ҳодиса бо назари дигар менигаранд. хизматчиёни ҳарбӣ дар ҳайати гурӯҳи диверсионии нерӯҳои мусаллаҳи Арманистон сарҳади давлатиро вайрон карданд. ба гуфтаи додситони кулли Озарбойҷон, ҳадаф аз вуруди онҳо кушта шудани одамон, расонидани хисороти моддӣ, эҷоди воҳима миёни мардуми Озарбойҷон ва ҳамчунин ташкили ҳамлаи террористӣ алайҳи нерӯҳои марзбонӣ дар рӯстои Раздараи ноҳияи Зангилон будааст. дар гузориш таъкид шудааст, ки низомиёни боздоштшудаи нерӯҳои мусаллаҳи Арманистон дар парвандаи ҷиноӣ муттаҳам мешаванд ва бо қарори додгоҳ онҳо чораи пешгириро дар шакли ҳабс интихоб кардаанд. ба ин ё он роҳ сарнавишти Ховакимян ва Казарян дар ҷараёни музокироти тарафҳои Арманистону Озарбойҷон ҳал хоҳад шуд, тавре ки дар асл он то имрӯз дар ҳолатҳои шабеҳ рӯй дод. дар ҳамин ҳол рӯйдодҳо дар минтақа бархилофи пешгӯиҳои хушбинонаи ҳам Москав ва ҳам кишварҳои ғарб дар бораи эҳтимоли ба зудӣ имзои созишномаи сулҳ миёни Озарбойҷон ва Арманистон ривоҷ меёбанд. аз ҷумла котиби матбуотии вазорати хориҷаи Арманистон Ани Бадалян дар посух ба дархости имзои ин созишнома ки қарор буд рӯзи 1 июн имзо гардад, дар Кишинёв гуфтааст, ки муҳокима дар бораи танзими равобити Арманистону Озарбойҷон ва аз ҷумла созишнома рад карда мешавад. тарафи Арманистон ҳангоми ҳал шудани масъалаҳои асосӣ ба имзо кардани шартнома тайёр аст. мо боварӣ дорем, ки муҳокимаи онҳо 1 июн дар Кишинёв ҳангоми мулоқоти пешбинишуда ва баъд аз он ки дар доираи маҷлиси машваратии сарони иттиҳоди сиёсии Аврупо давом мекунад. имзои ин созишнома ба рӯзномаи мулоқот дар Кишинёв ворид нашудааст. таҳлилгарон бар он назаранд, ки он чи байни Боку ва Ереван рӯй медиҳад ба Қарабоғи кӯҳӣ бетаъсир намемонад. Степанакерт кайҳо мавқеи худро мураттаб карда ҳар дафъа такрор мекунад тақдири Арцахро бе халқи Арцах, ки озодӣ ва истиқлолиятро интихоб кардааст, ҳал кардан мумкин нест. рӯзҳои истироҳат дар Степанакерт мақсадҳои ҳаракати ҷамъияти фронти амният ва тараққии Арцах муаррифӣ карда шуданд. ба гуфтаи Рубен Варданян, собиқ вазири давлатии ҷумҳурӣ, эътироф нашуда ин созмон омода аст бо ҳама гурӯҳҳое ки мехоҳанд Арцахи амн ва мустақилро бубинанд ҳамкорӣ кунад. ном бурда қайд кард, ки маҳз дар атрофи ҳамин ҳадаф моҳҳои охир баҳсҳои васеи ҷомеа сурат гирифта, дар натиҷа дидгоҳи ояндаи минтақа ташаккул ёфта, тамоми самтҳо баён ва мушкилот матраҳ гардида, харитаи роҳ таҳия гардид.